салом бачаҳои азиз, имрӯз мо бо шумо бо ҳарфи навбатии китоби алифбо ошно мешавем. ин ҳарфи а. ин ҳарфи аи калон, инаш аи хурд. аи калон, аи хурд. бачаҳои ширин, ҳарфи а ҳарфи саводнок аст. биёед якҷоя талаффуз мекунем. офарин. бачаҳои ширин, ба китоби алифбо менигарем. ҳарфи аи калон, аи хурд. аи калон, аи хурд. тарзи навишти ҳарфи а дар китоби мо нишон дода шудааст. бачаҳои ширин, хуб, бо диққат нигоҳ мекунем. тарзи навишти ҳарфи а, аи хурд, аи калон. чӣ хел мо бояд дар хат ҳарфи аро нависем, дар китоб нишон дода шудааст. хуб, бачаҳои ширин, тарзи навишти ҳарфи а чунин аст. ҳарфи аи калон, хуб, ҳарфи аи хурд. мо чунин тариқ ҳарфи аро дар хат менависем. аи калон ва аи хурд. хуб, бачаҳои ширин, ин расми чист? расми ангур аст. ангур. калимаи ангур бо ҳарфи а навишта мешавад. ангур. биёед якҷоя такрор мекунем. ангур. ангур. калимаи ангур ду ҳиҷо дорад. ангур. хуб, ба расми дигар назар меандозем. анор. анор. калимаи анор аз ду ҳиҷо иборат аст. анор. хуб, биёед якҷоя талаффуз мекунем. анор. анор. хуб, ба расми дигар назар меандозем. анҷир. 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 калимаи анҷир ду ҳиҷо дорад. анҷир. калимаҳои асал, ангуштарин, асп, алаф низ бо ҳарфи а навишта мешаванд. бачаҳои ширин, дар ҳамин ҷо дарси имрӯзаи мо ба охир расид. шоду фирӯз бошед.